Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо бародаро. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Балхи, собиқ ноҳияи Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Бародаро, навор кардем говҳои гусоладор, мулои майда, буқои майда, буқачаҳо, буқо барои бастан, буқои калони фарбе, ғуноҷин, ҳамаи намуди молора савдошидагиша, вақти савдо, бозоркардагиш ҳамаи намудша навор кардем бародаро. Аз шумо фақат навора пурра тамошо кардан ва яктаи лайк ва дар комментарий яктаи смайлик ҳам бошад. Дар комментарий якта смайлик монда бирем бародаро. Бародаро, ассалому алайкум. Хуш омадем ба канали Маъмур Азия. Бародаро, мол савдо шудааст гови гусоладор. Рангш ранги чарпата, гусолаш буқача бо буқа рафтаги будааст. Саҳар бегап 5-6 литр шир доштааст бародаро. Оз ина савдо рафтааст 15500 харидор кардааст бародаро. 15500 харидор кардааст. соҳибаш 18 гуфтааст бародаро. оли кашокаш дорам. 15 харидор пурсидааст. бародаро, гови гусоладор, гови гусоладори сирхусиё 16000 муомила дорад. деимзои гумолай. гусолаш мода, гусолаш мода. мана гусолачаш бародаро. чамоҷинча, манай чочош. ширш чанд қай? 5 та ози ҷӯшидааст бародаро. бо вобастаи хурду хӯроки гов. бозор чанд кард? бозор ака 14100. 14100 сомонӣ бозор кардааст бародаро. ҷаҳати дигар гови хушрӯ будааст бародаро. ҳамин баъзеҳоtam менависанд ки ҳавои гап назан. мо ягон вақт ҳавои гап намезанем. чизе ҳаст ҳамура мегем бародаро. и гов 17000 очову бача, 17000 муомила. гусолаш ирам ғуноҷинча мода. оҷи ширш чанд қай оҷи? майли мола мегирам фақат 4-5 литр бародаро. сиёмка наку гуфтааст соҳибаш. намедонам барои чӣ. бозор чӣ кард оҷи? бозор не ира гирифтааст. ама 15 бозор кардааст мегӯям бародаро. ина нархи аниқи конкретна. гови гусоладор, гусолаш буқача. савдо шид 16800 сомонӣ. 16800. ширша чанд ка гуфт? сеюм гусолаш фурӯхтагиар бародаро. ина бародаро. абдухайр ака газини босин. ина чочош бародаро. хоб ина акай абдухайр касе мешиносам. ям сиёмка дора. я ба фикрам ки бисёр кас медона акай абдухайр. каналаш Абдухайр ТВ. дар омода каналаш дастгирӣ кунем. раҳмат. бародаро, гове ки нав сиёмка кардем 15 кадааста буд. соҳибаш 18 гуфтааста буд. баъд 17 фуромад. хоб 17 додода карочи як аста наванги одамда. баъд 17300 буд дига одам харидааст бародаро. 17300 сум як кас дига фурӯхтагиар ҷошта бародаро. 300 сум. Сеюм гусолаш фурӯхтагиар.
Sütü qancha deydi buni? 5-6 litr. 5-6 ha? 5-6 litr şir bor birodar. Xayra bu nav nishon dade. Ina birodar yate diga govi xushruaki baze birodar. Yakın bisola yo deyim. O'z mepursen bu. Ina cho'chosh birodar. Shu tomosha qilay. Ira chang gufti aka? Gusolash buqacha ya. Buqacha ya gusolash. İş buqacha. Narxi chang gufti? 18000 muomila. Bozor chang ka, shirish chang ka? 16 Shirish chang ka? 5 litr sahar bega jushida istemaga birodar. Gov yosha. Birodaro govi Karpati baqvat birodaro. Gusolash moday. 22000 گفته‌است معامله داره برادرو تو 19000 بزرگ کرده است نقش انیق کرده بعد گپ زده است اینا چوچوش اجباس تو قancha suti 8 sahar bega 8 litr bolasini irg'achi dedingiz a irg'achi dedingiz a ha seruza gusolar moda edi sahar bega 8 ta shirvona cho'chosh bayni cho'choshni tomosha qiling kishodi شروع تو 19000 بزرگ کرده است همراه خودم دیدم برادر اوزی بعضیا پس سخن روزه باور نکرده است مردم همین کرده است میگه ای پیش خود گاب نزن هوایی گاب نزن میگه بعضیا برادر یگان وقت ما ای پیش خودم یا هوایی گاب نزنم اول انیق میکنیم بعداً گاب میزنم برادر از شما فقط دستگیری نه نه برادر مول سودا چند پول گفتی مولا 16 نیم گوسالاش نرای مودا بقچه 16 نیم هزار اینا چوچوش شیرش چند قای 5 لیتر سحر و بیگا برادر گو یوشای چندم زای دویم زای یکم زای ها اینش اشو خوش معلومه گو یوش خودش معلومه برادر بازار چند که 15300 اینا برادر سودا داره حتی خود شای یاب نیست اینا خیلی aynen. O. Ne bu sola çaş var? Bu kaça? Aynen برادرو برای شما گوسفندای ارزون یافته نر مودا аралаш سین سالشون چند قینه 3-4 ماه چوالنگ نر مودا аралаш 1000 سومی جدا کرده میگیری برادرو айвайда арзоншам ҳаст ая айвайда арзоншам ҳаст 1000 сомӣ ҷудо карда мегирад ино антидавления давление павление ягон чида зарар надорад хел мезанем нархи буқачаҳо бародаро буқа борои бастан 85 када истаёз я ё не накада я нахним гуфтеста бародаро 8300 8300 гирифтагия бародаро нахним гуфтеста муомила дорам ҳозирашта болои нарх кардагӣ нест ина хафош ина буқачаҳои фасон чанд пул ака ҳар душ 18000 буқачаҳои карпат бародаро ҳар душ 18000 9000 мешавад 9000 муомила бозор чӣ ка када истаям буқа салому алайкум хоб 18000 када иста надоди ба
бародар як دیگه буқа савдо шудест 8200 харида буда душ бародаро 100 сум болои метр гуфтест израшта додаги нест 100 сум болои ҳамин буқачада метр гуфтест 83 кадест бародаро израшта додаги нест бародаро буқа барои бастан 11500 бузург кадест бародаро буқа харудаш шуай бучо гаус буқачаи паҳма бародаро 11 кадест израшта додаги нест стойкашам хушруай бина буқаи карпат бародаро 11 гуфтестай 10300 бузург кадестай бародаро буқаи карпат чанд қайнаси ин солиш 8 моҳ 9 моҳ буқачаи бародаро неҷа буқачаи ала савдо шудестай бародаро ин савдо шуд ҳоҷи чанд шуд ҳоҷи ҳоҷи чанд шуд 85 бародаро 8500 сомонӣ қадш пастараи миёнаш дароз қадш баланд намешав 85 ҷам як буқа савдо шудест бародаро чанд шудеста 8000 8500 буқаи зарда кадест бародаро соҳибиш 8700 пулгириш гуфтеста 85 харидор кадест бародаро байнда 200 сум мондаги бародар Файзали фурӯхтеста савдо шуда битеш ако сума баровард битеш медон битеш хабаровский ака исоқ салома қабул ку лайка бизан 8600 буромад уже савдои ҳаққония бародаро ягон хеле чӣ нест як гусалача савдо шуд мода 5550 сомонӣ уноҷинча савдо шудааст 5550 сомонӣ бародаро уноҷинча уноҷинчаи швед тоза нестай аку чалиша бародаро ина бародаро буқаи средния миёна не калон не майдад фарбечаи неки 11000 гуфтеста 10200 бозор кадеста бе абача буқа чанд ака мегирим баша заказ кадамро биги намеҷума терминаторай куи қай паҳма неҷа яте дига мол савдо шудеста 8700 сомонӣ бародаро 8700 ҳамин буқачаи сиара нарх кадеста ин буқа савдо шудеста бародаро буқаи паҳма дида 8700 кадеста наи ҳоҷи бобо 13500 бародаро буқаи карпат سیزده‌نیم هزار معامله داره 11 کدیسته بازار 11 بازار کردیسته بازار моли ваз бин спокойни молай бародаро
که دینگلک نمیزنه. واردارا اینا بقای کلان. 400 کیلو 1 کیلو کم نیست 400 کیلو برکشی. 17300 سودا شدگی برادرها. 17300 اوزی سپور که دستن 400 کم نمیبرویا میگم. اوز اگر برا با میبریم سیمکا میکنیم 17300 سودا شدگی برادرها. بهتر روزو. اینو روزو برو برادرها. Ne çıktı? 383. 383 habda o 300 savdo shid var. Bet harozi savdo shid. Mana shu buqa hozir kilo barkash bo'ldi mana. 46 so'mdan. Shuni taniganlar like bosingizlar. Like bosinglar. Mamra Aziyaga badashga bo'lsin. İşan bak kaçmayın.